салом, ба ахбори имрӯзи ТВ24 хуш омадед. Сархати хабарҳо. Марде зани пешинаашро лату кӯб кард. Навик МС ба ҳабс гирифта шуд. Дина Саева 23 июл суд дорад. даромади Криштиану Роналдо аз Инстаграм. дар ноҳияи Сино як мард ҳамсари пешинаашро даштном карда мавриди лату кӯб қарор додааст. ин наворо бошандагони ин муноқиша дар интернет мепартоянд ва гуфта мешавад ки дар ин оила пайваста чунин ҳолат рух медиҳад. милитсияи пойтахт гумонбарро дастгир кард ва бо қарори суд ба муҳлати 5 шабонарӯз ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуд. чанд рӯз пеш бошад репсаро бо тахаллуси Навик МС ки номи аслиаш Наврӯз Валиев аст дастгир шуд. гуфта мешавад ки репсаро Навик МС корти худро ба банкомати Душанбе Сити ворис сохтааст ки бо сабаби нуқсони техникӣ маблағ гирифта наметавонад. аз ин ҳолат ӯ асабонӣ шуда дастгоҳи худкори банкиро канданӣ мешавад ва якчанд маротиба ба дастгоҳ зарба мезанад. бо қарори суд ба Навик МС ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 10 шабонарӯз таъин карда шуд. Дина Саева, блогери зодаи Тоҷикистон, дар сторизи Инстаграм гуфтааст ки мурофиаи додгоҳии масъалаи шаҳрвандиаш рӯзи 23 июл доир мешавад. Дина Саева шаҳр надод ки дар масъалаи шаҳрвандиаш чӣ мушкил ва бо кадом сабаб пеш омадааст. ба навиштаи Forbes, ин духтари тоҷик ҳар моҳ дар TikTok 800 000 рубл кор мекунад. агар Дина Саева дар TikTok 800 000 рубл кор кунад, пас ҳамлагари мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо тавассути Инстаграм аз ҳама бештар маблағ ба даст меорад. тибқи омори нашр кардаи BBC, барои як пост дар шабакаи иҷтимоӣ футболбози мазкур тақрибан 135 миллион евро мегирад. ёдовар мешавем ки моҳи феврали соли 2021 Криштиану Роналдо аввалин нафаре шуд ки дар Инстаграм 300 миллион муштарӣ пайдо кард. як ҷавони 25-30 сола дар яке аз тарабхонаҳои пойтахт истироҳат ва анвои гуногуни хӯрока ва машруботро истеъмол намуда худро муфаттиши раёсати вазорати корҳои дохила дар шаҳри Душанбе муаррифӣ кардасту аз пардохти 700 сомонӣ ҳаққи хизмат саркашӣ кардааст. баъд аз боздошт ӯ корҳои кардаи худро иқрор шудааст ва ба муҳлати 10 шабонарӯз ба ҳабс гирифта шуд. тамошобинони азиз, ин чанд хабари муҳими имрӯз буд ва барои маълумоти бештар ба канали мо обуна шавед то аз хабарҳои тоза огоҳ бошед.